Ҳамин видео топ бобронда 10 000 та лайк гирад агар, ҳамин мошинча 15 000 сомон метиҳем. Марҳамат. Ассалому алайкум, бародаро. Ин омадем бо инҷа Бег Мото будаст, бародаро. На вақтҳои нав овардиан бороя, шаб овардагӣ. Ҳозир ҳамаша ҷобаҷо каросиян. Ҳозир адреси мефаҳмонем, омада гирифтан мегиред. Бози маълумоти пурраи ему чиёя ҳамаша мефаҳмонад бо соҳиби еми чи рафтем. Ҳозир ман адреси мефаҳмонам, хушрӯ нигоҳ кунед. Бародарон, марҳамат, шоҳроҳи Хуҷанд Ғафуров. Ана, марҳамат, тараф Сомонбозор, ана ин тараф бошад, аз тарафи Ғафуров мебиёд, бародаро. Рост мебиёед, инҷо Олими Қолиҳо медароед, марҳамат, медароед. Инҷа борои нав овардаги, инҷа тахка партифтаги. Ҳозир соҳиби ҳамин бор метиҳам, бо мефаҳмонам. Нигоҳ кунед, я намуд оварда ки, бародаро. Ҳозир мефаҳмонам. Ин соҳиби мотисикло ҳамаша мефаҳмона, хушрӯ ва ёша, нарху навоша ҳамаша мефаҳмонад, бо доставка поставкаша мефаҳмонад. Хушрӯ нигоҳ кунед, бародаро, марҳамат. Салому алайкум, подписчикои азиз, подписчикои Суғд Авто. Марҳамат, мана 2026 мотороллерони нав ахитои даромад, якум даст, якум сол, моторолчаи бақувват. Бортош як шаст ба яку да, баллону паст мешавад, усалчадор, миёни баллону 5 ба 12, полосдор, панҷта шкофдор. Подписчикои азиз, подписчикои азиз, нархомо нархҳои арзон қатъи овардем. Ана шишта аккумулятори 70 ампера, як зарядки, 65 гашос, ҳавои хунук ба ҳавои гарма 70, 75 гашос, дуқаватарам дуқавата, пружин дуқавата, ресор, мозгу мотор 2000 вата, тагош решётка, чиз чизу бақувват. Марҳамат, подписчикои азиз, баъзур муроҷиат кардан мегиритон. Прямой доставка Хитой даромад борои навамо. Пешош жидкий тормоздор, пуштош панҷта шкофдор, полосдор, сахт бақувват арбачамо даромад. Нархаш 10 800 сомонӣ, супер аксияи сад додем. Марҳамат, подписчикои азиз. Бояд ҳамин видеомо 10 000 та лайк шина. Ман ин мошинчаи нархаш 22 000 сомон монда будем, як домо нонушо хӯрдагӣ мома, ҳамин яктаги мемонем. Ким ба ки насиб кунад, 15 000 сомонма метиҳем. Ҳамин видео топ бобронда 10 000 та лайк гирад агар, ҳамин мошинча 15 000 сомонма метиҳем. Марҳамат, подписчикои азиз. Пол кабина, кабиндор, бе кабин, як тоннаги, 500 килоги, любой хел намуда мо ҳай. Худоҳад, мана ҳозир шогирдо шушта тоза када чиндоз, пагар рӯзи якшанбева тайёрӣ. Подписчикои азиз, марҳамат, телефон, номери телефона зери видео мемонем. Баъзур муроҷиат када омадан мегиритон, заказ кунитон. Доставки тамоми Тоҷикистон ҳай, фисондан мегирем. Подписчикои азиз, марҳамат, кабиндор, бекабин, полкабин, сечарха, чорчарха, ҳама хел намудомо ҳай. Адрес: пастарин дари Сомонбозор, ҳафтум дар Олами Толинхоя, ҳамту тагашанда ҷомо ҷойгир шудааст. Ин мотороллеро мо фурӯхта, ноншо хӯрдем, адо шуд. Подписчикои азиз, 10 800 сомони, супер аксиянда. Ким ба насиб карда бошад, ҳамин мондаи бошад, 11 дона монд, халос. Ин чиз, марҳамат, муроҷиат кунедтон, подписчикои азиз, омада харидорӣ кунедтон.